рушду пешрафти соҳаҳои гуногун дар заминаи пешрафти техникаву технологияи навин албатта истифода аз усулҳои муосирро дар ҳаёти ҳаррӯзаи мо тақозо мекунад. ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ яке аз усулҳои маъмул дар иқтисоди давлатҳо буда, ба гуфти мутахассисон ҷорӣ намудани ин раванд дар муомилот ба манфиати ҷомеа мебошад. Банки Миллии Тоҷикистон бо мақсади вусъат додани ҳисоббарваркунии ғайринақдӣ дар муомилоти пулӣ ва рушди низоми пардохт якчанд тадбирҳоро андешида истодаанд. Вобаста ба ин Банки Миллии Тоҷикистон ба ташкилотҳои қарзиро вазифадор намудааст, ки соҳибкоронро сари вақт бо терминалҳои электронӣ таъмин намояд. Дар ин раванд ташкилотҳои қарзӣ дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои савдоии хизматрасонӣ сари вақт таъмин намудани терминалҳои электрониро иҷро карда истодаанд. дар доираи тадбирандешиҳо дар самти амалисозии ислоҳот дар соҳаҳои иқтисоди миллӣ, бахусус дар самти беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ, дастгирии бахши хусусӣ ва роҳандозӣ намудани тадбирҳои зарурӣ барои рушди соҳаҳои афзалиятнок дар замони соҳибистиқлолии кишвар натиҷаҳои назаррас ба миён омадааст. дар паёми навбатӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат баробари баррасии дигар масъалаҳо таъкид гардид, ки амалияи ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар муомилоти пулии кишвар вусъат бахшида шавад ва ин тартиб соли 2019 дар пардохти хизматрасониҳо ва низоми савдо ба таври васеъ ҷорӣ карда шавад. айни замон дар тамоми манотиқи кишвар зиёда аз 3400 адад терминалҳои электронӣ аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ дар муассисаҳои савдои хизматрасонӣ насб намудааст. Терминалҳои мазкур имконият медиҳанд, ки мизоҷон ҳангоми пардохт намудани молу хизматрасонӣ тавассути корти худ истифода бурда ба таври ғайринақдӣ пардохт намоянд. системаи молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар доираи талаботи меъёрҳои байналмилалӣ ташаккул ёфта, низоми нави молияи мамлакат имрӯз дорои принсипҳои шаффоф, ҳисоботдиҳӣ ва самаранок мебошад. ҳамчунин дар системаи хазинадории молияи кишвар низоми электронии корбарӣ ҷорӣ гардидааст, ки ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. дар ҳамин ҳол гуфта мешавад, ки ин раванд шаффофияти низоми пардохт ва хизматрасониҳои сатҳи баландро ба мизоҷон таъмин менамояд. мутахассисон мегӯянд, ки ҷорӣ шудан ва кори босамари низоми электронии пардохт, кортҳои пластикӣ ва банкоматҳо дар фаъолияти бонкҳои ҷумҳурӣ яке аз дастовардҳои низоми бонкдорӣ дар даврони истиқлолият аст. вобаста ба баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ, вобаста ба истифодабарии кортҳои пардохтҳои ғайринақдӣ, мунтазам ба ташкилотҳои қарзӣ мо аз ҷониби худ ба онҳо супориш тавассути мактубҳо кардаем, ки онҳо барномаҳои таблиғотӣ ташкил диҳанд. мунтазам ба аҳолӣ оид ба афзалиятҳои ҳамун истифодабари кортҳои пардохтҳои ғайринақдӣ ҳар гуна барномаҳо, роликҳои телевизионӣ, тавассути радио, умуман тавассути воситаҳои ахбори умма ба аҳолӣ, яъне ки ҳар гуна барномаҳо таҳия карда пешкаши аҳолӣ намоянд. бино ба маълумоти мавҷуда, феълан дар мамлакат ташкилотҳои қарзӣ, кортҳои пардохтӣ, низоми пардохти миллӣ, корти миллӣ, низомҳои пардохтии байналмилалӣ виза ва мастеркард, кортҳои муштараки низомҳои пардохти Union Pay ва низоми пардохти миллӣ, корти миллӣ ва кортҳои пардохтии низомҳои дохилии ташкилотҳои қарзиро дар муомилот қарор доданд. аз миқдори умумии кортҳои пардохтии ба муомилот бароварда шуда, наздики 86% кортҳои низоми пардохти миллӣ, корти миллӣ, беш аз 7% кортҳои низомҳои пардохтии байналмилалӣ, виза ва мастеркард, наздик ба 6% кортҳои пардохтии низомҳои дохилии ташкилотҳои қарзӣ, 0.9% кортҳои пардохтии муштараки Union Pay, низоми пардохти миллӣ, корти миллӣ мебошанд. ҳиссаи асосии кортҳои пардохтӣ дар ҷумҳурӣ ба муомилот бароварда шуда, ин кортҳои пардохтии амонатбонк мебошанд, ки беш аз 81% ҳаҷми умумии кортҳои баровардашударо ташкил медиҳад. тамоми иdoraу вазоратҳои давлатие, ки ба аҳолӣ, яъне ки хизматрасониҳои пулакӣ мерасонанд, дар баробари қабул намудани маблағҳои нақдӣ имконият фароҳам оваранд, ки мардум ба таври ғайринақдӣ пардохт карда тавонанд ба тавассути воситаҳои муосири пардохтӣ. воситаи муосири пардохтита мо дар назар дорем кортҳои пардохтӣ, тавассути мобилни банкинг, бонкдории мобилӣ, интернет банкинг, тавассути сомонаҳои интернетӣ
яъне метавонад тамоми пардохтҳое ки ба ҳамон хизматрасониҳое ки аз тарафи давлат пешниҳод карда мешавад ба аҳолӣ ба мардум имконият медиҳад ки пардохт намоянд. дар ҷумҳурии тоҷикистон шумораи умумӣ дар соли 2018 банкоматҳо 678 ададро ташкил медиҳад ва шумораи умумии терминалҳои электронӣ бошад 4499 ададро ташкил медиҳад ки дар муқоиса бо соли 2017 7 адад банкоматҳо кам шуданд ва 1174 адад терминалҳои электронӣ зиёд гардидааст ки нишонаи он аст ки рушди ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ зиёд шуда истодааст ба воситаи терминалҳои электронӣ ва ин беҳтар гардидани боварии аҳолӣ ба амалиётҳои ғайринақдиро нишон медиҳад ва мо умедвор ҳастем ки ин нишонаҳо зиёдтар сол аз сол шудан мегиранд. бо мақсади рушди мибаъда ва такмили низоми пардохтии ҷумҳурии тоҷикистон бонки миллии тоҷикистон барои татбиқи навовариҳо дар низоми пардохтҳои чакана ва рушди технологияҳои пардохтҳои мобилӣ шароити мусоид муҳайё намуда дар ин самт бо тарафҳои манфиатдор ва пешниҳодкунандагони хизматрасониҳои пардохт ҳамкорӣ менамояд. ба муомилот баровардани пули миллӣ, ташкили бозори дохилии асъор ва низоми ҳисоббаробариҳои байналхалқӣ, узвият ба созмонҳои бонуфузи молиявии ҷаҳонӣ, муҳайё кардани асосҳои ҳуқуқӣ ва кафолатҳои давлатии мубодилашаванда будани пули миллӣ аз дастовардҳои назараси сиёсати пулию қарзӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ дониста мешавад.